ассалому алайкум дӯстон азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. дар вақтҳои охир як-ду видео дар бораи баъзе сайтҳои фалшивию баъзе сайтҳои пирамида, яъне пул влажид мекунӣ, барои ту пул медиҳанд, як-ду видеои умумӣ карда нахостам ки ном ба ном дар бораи компания гап занам, умумӣ карда ва бачаҳо фаҳмонда будам ки бачаҳо аз ҳамин сайтҳо эҳтиёт шавед. Ман якчандтаашро омӯхтам. Агар ҳоло коркардизои пулҳои худро ҳадди имкон гиред, ба ин роҳ наравед. Мисол аз тарафи дин фаҳмонда будам баъзе насиҳатҳо. Ҳамин чизҳоро пурра карда ба бачаҳо фаҳмондам. Лекин агар ин видеои маро як 3-4 видеои охир агар аҳамият диҳед, ҳама дар таги ҳамон видео ҳатто нисти ака дар бораи докодемо як видео кун, ака дар бораи докодемо як видео кун. Ҳатто бачаҳоро таъкид карда будам ки бачаҳо, касоне ки ҳоло пул кор карда истодаед, ин пулҳои шумо ба чӣ ҳолатҳо оварда мешаванд, оқибати ин бозӣ чӣ мешавад. Ҳаминро гуфтагӣ будам. Лекин баъди ҳамин видео боз якчанд нафарҳо занг заданд, голос карданд, смс навистанд. Ман ин чизҳоро ба ягон кас доказат карда нестам. Ҳатто дар комментариҳо буд, агар комментариҳо ягонтаашро ёбам мемонам, лекин голосу смси онҳоро ман фикр мекунам мондан шарт не. баъзеаш ҳатто занг мезанд, мегуфт ака шумо барои ҳамин лайку просмотру ҳам хеле чизо ҳамин видеоя мекунед, нав мардуми тоҷик як роҳа ёфт ки камтарак пул кор кунад, камтарак пеш равад, камтар бой шавад, лекин шумо блогерҳо ин чизо намехоҳед, шумо ҳамат бахил, ҳам хеле гапҳои қабеҳ зиданд. Хай ман гуфтам камтарак сабр кунед, оқибаташ маълум мешавад. Рости гап, ҳоло бисёриҳо медонанд ки тариқи ютуб ягон хел пул кор карда мешавад, лекин ман ягон реклама дар байни видеоям дорам. Дар ин чизро ягон хел скриват намекунам. Аз тиҷорати мо интернет магазин аст, онлайн мефурӯшем, мо телефон мефурӯшем. Аз ҳамин хай ягончи мефурӯшем. Биёед як тавсияи кӯтоҳро мемонам, албатта як реклама. Баъдан касоне ки дар кор бошад мебинанд, дар кор бошад баъдан давоми видеоро метавонед ки тамошо кунед. дӯстон азиз, як партияи дигар айфонҳои XR дар корпуси 14 Pro овардем. ин телефонҳо аксия буданд 24500 рубл дар моҳи шарифи Рамазон. Инчунин як наушник падарка доштанд. лекин ҳамин телефонҳо дар охирои моҳи Рамазон аллакай мо надоштем. Бачаҳо зиёд мепурсиданд ва ҳоло ҳам пурсида шуданд. Мо тасмим гирифтем ки ҳамин аксияро маҳкам карда будем. Боз як муддати муайян аксияро кушоем. ин айфонҳо 24500 рубл, як наушники AirPods падарка, доставкаш бепул, инчунин чихол стекло дорад. инҷа XR дар корпуси 13 Pro ҳам ҳаст. касоне ки хариданӣ бошанд метавонед ки муроҷиат кунед, доставка ба тамоми территория расе, инчунин то метро ҳам курьерҳо мебаранд. хулоса дигар телефонҳоро ҳам метавонед ки шумо аз сайти Алабун пайдо кунед. Агар нархҳои телефонро диданӣ бошед, силки телеграм группаро мемонам, дароед дар ҳамон ҷо прайсҳоро метавонед ки бинед. хуб дӯстон, ҳамон бачаҳое ки занг мезананд, баъзеаш таъкид мекунад, ака ман гапам дар любое время ҷавоб медиҳам, ман аз ҳамин сайт пул кор карда истам, ҳар рӯз $50 просто мебиёяд, авхалин факту далел дорам. ин авхалин гапзаниҳо бисёр буд. рости гап, ман ин темаро фаромӯш карданӣ будам. дар бораи ин тема дигар намехостам ки видео кунам. лекин вақте мебинӣ ки мардум ягон хел зарар мебинанд, боз ҳамин ягон темаҳоро мебинам ки мардум зарар дида истоданд, намедонам як масъулияти блогерӣ гӯям ё ки худамро як масъулият дар ман пайдо мешавад ки ман бояд ҳамин чизҳоро ба мардум фаҳмонам ва худамро маҷбур мекунам боз як видеои дигар кунам. Дар бораи ин видео карданӣ набудам, лекин рӯзҳои охир чанд нафар якбора бачаҳо занг заданд. ака ҳамин ягон рӯи пулгириш нест, ака ҳамин докодемо чӣ хел пулҳоро гирем, дигар пулҳоро гирифта наметавонем. ҳамин якбора ҳам хел муроҷиатҳо ҳамин пай дар пай шуд. чанд нафар муроҷиат карданд, сайтҳои онҳо, яъне профили онҳо замароз доштааст, пулҳои онҳо мегӯянд дар лични кабинетон ҳаст, лекин замароз дошт, мо гирифта наметавонем. аллакай якчанд муроҷиат шуд. ман рости гап дигар дар борааш накофтам, ҳамин чун муроҷиати бачаҳоро фаҳмидам, зангҳо, баъзе смсҳояшонро фаҳмидам. ҳатто ман таъкид кардагӣ будам, лекин онҳо намедонам, ҳамон видеое ки ман мондагӣ будам барое ки камтарак одами мефаҳмдагӣ, ҳамон чизҳо кифоя буд. дигар лозим набуд ки боз дар борааш видео кунам. акнун ҳоло ҳама зиқ ҳастанд, пулҳои худро гирифта наметавонанд, сӯхтанд. ина оқибати ҳамин хел бозӣ. албатта ман аз ин чиз хурсанд намешавам ки онҳо сӯхтанд. ин ягон хурсандии маро нишон намедиҳад, лекин
غمگین میشم که بچهای ما به همین راهها رفتن، پولهایشان در اونجا سوخت، همه آنها زیغ هستند، یعنی پولهایی که باید ریسک فرزندان آنها در اونجا بای دادن. باز حالا فکر کرده شدم، دیدم که مردم ما اینقدر راههای پول کردن طریق اینترنت رو دوست می‌داشتن، اینقدر همین چیزها شوقمندن. حالا بعضی پلان ها مونده، کوشش کرده شدم که همین که یگان راهی без вложений، یعنی ریسکش کم باشد، راهی حلال، راهی خوبی از اینترنت پول کردن باشد که تا اینکه مردم ما کم کم یگان راهی تجارت، همین خیلی راه رو فکر کرده شدم که برای مردم پیشکش کنیم، مردم ما توانند که یعنی همین راهی اینترنت رو یاد گرفته با راهی حلال، با راهی خوب، حتی دانشجوها باشند هم کم کم همین علم و هنری خود رو طریق اینترنت پیش برده، از اونجا پول کار کنم. و اینچنین بچهای ما، کارگرهای ما همین نقشه ها رو گرفتگی هستیم. انشاءالله اگر خدا خواسته باشد این کارها رو که کردیم به مردم اعلام میکنیم، راهش رو کوشش میکنیم که به مردم یاد دهیم. خلاصه دوستان عزیز، وقت زیادی شما رو نمیگیرم. باز تاکید میکنم که کسانی که در همونجا حالا پول دارید، حد امکان میتونید پولهای خود رو گیرید تا اینکه شما هم با این مشکلات روبرو نشوید. خداوند همه شما رو نگهبان باشد. تا ویدیوهای آینده، خیر دوستان.